Леонардо Пизанский. леонардо Пизанский яке аз бузургтарин математикони асрҳои миёнаи Аврупо ба шумор рафта, тақрибан солҳои 1170 дар Пиза ба дунё омада, қисми зиёди донишҳои худро дар кишварҳои шарқ аз худ кардааст. леонардо Пизанский бештар бо лақаби Фибоначчи машҳур аст. чун падараш тоҷир буд, Фибоначчи 10 соли аввали ҳаёташро дар кишварҳои шарқ сипарӣ кард ва назди омӯзгорони араб илми ҳисобу риёзиро омӯхта, бо низоми ҳисоби ҳиндӣ ва рақамҳои арабӣ шинос гардид. ӯ ба кишварҳои Миср, Сурия, Византия ва Ситсилия сафар кардааст ва бо дастовардҳои математикони араб ва осори математикони қадимаи юнонӣ ва ҳиндӣ, ки ба забони арабӣ тарҷума шуда буданд, шинос гардид ва ба ин васила донишу ҷаҳонбинии илмии худро густариш дод. соли 1200 ӯ ба Пиза баргашта асари машҳури худ китоби Абақро таълиф кард. ин китоб дар паҳн гардидани низоми ҳисоби мавқеӣ дар Аврупо нақши калидӣ бозид ва бартарии рақамҳои ҳиндиро нисбат ба рақамҳои римӣ нишон дод. Фибоначчи дар осори китоби квадратҳо ва амалиёти геометрия масъалаҳои назарияи ададҳо, геометрия ва муодилаҳои алгебравиро матраҳ намуд. масъалаи машҳури афзоиши харгушҳо, ки ба пайдоиши пайдарпайии ададҳои Фибоначчи оварда мерасонад, маҳз дар китоби Абак ҷой дорад. дар ин масъала Фибоначчи афзоиши харгушҳоро математикӣ таҳлил карда, қоидаи пайдарпайии ададҳоро муайян кардааст, ки имрӯз бо номи пайдарпайии Фибоначчи маъруфанд. ӯ бори аввал низоми беҳтарини сангҳои вазнин барои тарозуи дутабақаро бо ду вариант пешниҳод кардааст. осори ӯ таваҷҷӯҳи императори Рим Фридрих II-ро ба худ ҷалб карда, боиси эҳтиром ва дастгирии дарбор гардид. леонардо Пизанский тибқи нишондоди сарчашмаҳо соли 1250 дар зодгоҳаш аз дунё даргузашт. Фибоначчи бо талошҳои худ илми риёзиро аз ҷаҳони ислом ба Аврупо оварда, заминаи пешрафти минбаъдаи математикаи Аврупоро фароҳам овард.